ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародари азиз, видео бениҳоят муҳима. аввал аз ҳаматон бародаро хоҳиш мекунам лайк монед, падилиса кунем, видеоро паҳн кунем. мо шумо сабаб мешавем. бародари азиз, ҳамаи бародаре ки ҳамҷо мебинед, азизов ҷовидон ном дора, не ки ҳама мақсад кличкаш Умар меган. бародари азиз, 12 рӯз меша а 1 май бедарак шидагиянд, мақсад дар Москва кор мекардиянд. қатъиями бародаре ки дар ин бараш мебинед сурат, қатъиями бародар тарафи Махачкала кор гуфтанд, ҷои сагбонӣ гуфтанд, мерем мақсад оилаи хуб гуфтандшон файроншон кардагиянд. аммо мутаассифона аз рӯзи якум бедараганд. бародари азиз, бедарак шидагиянд. модараш дар Москвай мақсад чанд қашид кофтукови ҳамида аделодан додагия, аделои Махачкаладан додагия, аммо мутаассифона ягон намуд хабар нест. мақсад мода хоҳиш кард ки ҳамира навора видео кунен. шояд ягон бародаре, шояд ягон ҷо мебинанд. аз ҳаматон хоҳиш мекунам лайк падилиса кунем. бародари азиз, бо мегӯям азизов, ҷовидоне 2007 таваллуд дошт. бо ман ҷо гӯша хато карда бошам, ман бо правила менависам. ҳамҷа номрои модараш ҳаст. хоҳиш мекунам аз бародаро ягон ҷо дида бошен, ба модараш занг бизанен, ё ки ҳамин бародар як ҷо бошад занг бизанен. хоҳиш мекунам аз ҳар якта фақат лайк монед, падилиса кунен. ба як чиз дигар нагуфтанам, бародари азиз, ҳаматон медонед ки мо дар Дубай ҳастем. бародари азиз, баъди навора мемонам мошиноя мемонам кадомида ки бародари азиз дар кор бошад, чӣ намуд мошине ки аз Дубай ба Россия роҳӣ кардан дар кор, ба Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қирғизистон, Қазоқистон, хулос ба ки ҷое ки бошад, Россияро ҳозираш бародари азиз, медонед ки ҷанги Украина раҳо маҳкама, то Қазоқистон роҳӣ мекунем, то Алмато, Октябр, Октябр мехтон бародари азиз мегирем мерен мошина. касе да ки мошин дар кор бошад, бародари азиз, номрои рӯи экран танҳо WhatsApp кор мекунад. аллоҳ ёру мададгоратон бошад. бародари азиз, хоҳиш мекунам аз ҳар як фақат бародари азиз чикор мекунем, лайк монем, падилиса кунем, ҳамин видео чӣ қапаҳн шава, ҳамон қадар масалан бародари мо тезтарак меоем. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.